ҳамдурон азиз, салому алайкум. Як меваи аҷоибро ба шумо нишон диҳам. Инро надида будам, дар ҳамин умри худам надида будам. Ин себ ба монанд, шафтолу ба монанд, шафтолуи лучак ё себ ба монанд, дарахташ гули садбарг бимонанд, дарахташ бутта, майдача. Ана хорам дорад мева, ҳуҷубо надорад? Ана ин буттача будааст дарахташ, ана ҳамин меваро мебастааст. Акун мебинем, ҳамин мева дар туршии чунон туруш ҳаст, ки лимон шарм медорад, ки вай туруш аст. Ин туруш як зарб мезанем ба 50. Турушии лимонро ба 50. Ҳамхела? Зиёдтар. Ҳоҷибо акун гӯяд, ки ин чӣ дарахти меваст? Аслан мегӯям, ки ин дарахти ҷавҳар. Ҷавҳари лимӯ гуфтани гап аст, яъне ҳамон чизе ки туруш аст, кислота. Агар аз ин кислота кунанд, агар ин ҳамин барои давлени ки мана фишори баланд меояд бисёр нарм. Аз лимони хубтарин. бовар кунед, ин лимон ҳечи дар туршии ин ҷавҳарро бинед. Ина кор қати майда када қоқ мекунӣ сояба. Мана кай ки фишор баланд шуд. Абехаш манда якта канда метиҳед, малаш? Ҳозир канда метиҳем мешавад. Ҳамин бутта мебандад ме. Ҳамин бутта мебандад. Ҳамин себи ҳамин бутта ме? Ҳамин себа нами ҳамин чиндаги. Оли бо ниша бурдаги будако ҳаст будаги. Инаш халти чака. Ханас чака. И ба гумонам ки ҳамин халти чака будагида зур мебандад. Ана ҳамдурон азиз бинед, ин ман ҳамина газидам ку ҳамин як 15 дақиқа фақат лавои ман кашида шуда истод аз туршия. Бовар накунед, ман оле дусета меваша мегирам, қати мебарам, малаш. Ниҳолашам якта канда метиҳед манда. Кадоми ҳамин турши дар кор, дусе меваша ман мебарам. омода хони ман гирад. Ҳамин себо ман 4 таша мегирам мебарам. Дар панои худо бошед, ман ҳамин ҷавҳар гуфтед, а? ҷавҳар. Кане ки дорад ҳамин мева бо? ҳамин хел себи турш нест дар ҷаҳон. Лимон номақул кардааст дар пеши ин ба туршиаш. Хуб, дар панои худо бошед.